фазои сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдату якпорчагӣ дар кишвар имкон фароҳам овард, ки маҷрои иқтисоди миллӣ ба куллӣ тағйир ёфта, иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ба кор оғоз намуда, рушди соҳаи саноат таъмин гардида, фаъолияти соҳибкорӣ дастгирӣ ёбад. Дар солҳои соҳибистиқлолӣ зиёд кардани ҳаҷми содироти молу маҳсулот, таъсис додани корхонаҳои нави истеҳсолӣ ва таъмин намудани шаҳрвандон бо ҷойҳои кори доимӣ ба беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ мусоидат намуд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи рушди соҳибкорӣ аҳамияти хоса зоҳир намуда, ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкориро сиёсати афзалиятноки иқтисодии мамлакат эълон доштаанд. Баргузории вохӯриҳои роҳбари давлат бо соҳибкорони ватанӣ, эълон доштани моратории ба санҷиши субъектҳои соҳибкории хурду миёна, ислоҳоти низоми иҷозатдиҳӣ, такмил ва қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ барои бартараф намудани монеаҳои маъмурии соҳаи соҳибкорӣ аз қабили самтҳои афзалиятноке мебошанд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро амалӣ менамояд. намояндагони сохторҳои савдою хизматрасонӣ барои ҷалби сармоя ба иқтисодиёти ҷумҳурӣ ва дастгирии истеҳсолоти ватанӣ пайваста ҳамоишҳои иқтисодӣ, озмуну чорабиниҳои самти соҳибкорӣ доир мекунанд. чунин як чорабинии сатҳи баланди соҳибкорӣ 21 ноябри соли 2021 дар маҷмӯаи давлатии Кохи Борбад баргузор гардид. дар ин рӯз даври ҷумҳуриявии озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ҷамъбаст гардид. озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 бо мусоидати агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. мақсади баргузор кардани озмунро намояндагони агентии Тоҷик стандарт дар тахқиқати истеҳсолоти маҳсулоти воридот-ивазкунанда ва таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти баландсифати ватанӣ арзёбӣ карданд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур, яъне озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ин пеш аз ҳама дар доираи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати мусоидат ба ворид-ивазкунандагии маҳсулоти ватанӣ, рақобатпазир гардондани маҳсулоти истеҳсолии ватанӣ ва ба содирот нигаронида шуда, ҳамзамон мусоидат ба саноаткунонӣ бо суръати кишвар мебошад. бояд қайд кард, ки озмуни мазкур дар давоми соли 2021 аз моҳи феврал оғоз гардида дар ду давраҳа дар ду марҳила гузаронида шуд. марҳилаи якум даври вилоятӣ ва минтақавӣ, яъне шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он, ва даври ҷумҳуриявӣ. бояд қайд кунам, ки дар озмуни мазкур дар натиҷаи гузарондани корҳои фаҳмондагӣ ва таблиғотӣ зиёда аз 290 корхонаҳои истеҳсолӣ ва субъектҳои хизматрасон, яъне ки ба озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарин дархост пешниҳод карданд. озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарин дар номинатсияҳои беҳтарин маҳсулоти хӯрокворӣ, беҳтарин маҳсулоти истеҳсоли таъиноти техникӣ ва беҳтарин маҳсулоти соҳаи саноат ва беҳтарин ҳунарманди мардумӣ ва дар номинатсияи хизматрасонӣ бошад, дар беҳтарин хизматрасонӣ дар соҳаи хӯроки умумӣ ва нуқтаҳои савдо пешниҳод карда шуд. корхонаҳои саноатӣ ва ташкилоти хизматрасонии ҷумҳурӣ дар саҳн ва даромадгоҳи макони баргузории чорабинӣ, маҷмӯаи давлатии Кохи Борбад нуқтаҳои алоҳида ташкил намуда, молу хизматрасониҳои худро пешкаши меҳмонону иштирокчиён ва муштариёну харидорон карданд. масъулони озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 дар якҷоягӣ бо намояндагон аз дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии баъзе шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ва дигар меҳмонону иштирокдорони кумитаву идораҳои соҳаи иқтисоду саноат аз маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ дидан карданд. дар ин растаҳо молу маҳсулот ва хизматрасонии соҳибкороне ба намоиш гузошта шуд, ки фаъолияти онҳо ба талаботи стандарти ҷорӣ мутобиқат мекунад. соҳибкорон мегӯянд, танҳо бо иродаи мустаҳкам, иттиҳоду сарҷамъӣ, заҳмати содиқонаву софдилона ва ҳамзамон бо масъулияти баланди созандагӣ метавон дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонии босуръати мамлакат саҳм гузошт. соҳибкороне, ки дар истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва тарзи хизматрасонӣ ба муштариён муваффақият ба даст оварданд, изҳор медоранд, ки дастоварди онҳо дар тиҷорат ин натиҷаи иҷроиши дурусти нақшаву мақсадҳои созандаашон мебошад. озмуни
озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 дар заминаи эълон гардидани 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳунармандони мардумиро низ барои иштирок ҷалб кард. мавҷудияти гӯшаҳои ҳунарҳои мардумӣ фазои намоишгоҳро бисёр зинат дода буд. бахтиёр Аюбов, ҳунарманди кордсоз аз шаҳри Истаравшан мегӯяд, баъди ба даст овардани ғолибият дар даври вилоятӣ ба даври ҷумҳуриявӣ озмун роҳ хат гирифт. ин ҳунарманд мақсади иштирокаш дар озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021-ро ба муаррифӣ кардани ҳунарҳои мардумии миллати тоҷик рабт дод. Падарамон аз кӯдакӣ ба мо омӯзондааст ҳар як нозукиёи ин ҳунара. ин ҳунари кордсозӣ дар худ чанд ҳунари дигарро ба худ пайваст мекунад, яъне ки наққушӣ бояд дони кандаккориро ва асосан композитсияи ҳар як корчаҳоро бояд фаҳмиш дошта, аз рӯи композитсия бояд корчаро ба итмом расонад. мизоҷони мо бисёр шуданааст. дар ин намуди чорабиниҳо бисёр мо иштирок мекардем дар озмунҳои шаҳриву вилоятиву ҷумҳурӣ, сатҳи ҷумҳурӣ, то ба ҷумҳуриҳои ҳамсоя сарҳад низ чанд бор даъват карда буданд барои барномаҳои ҳамин озмунҳо, фестивалҳо. онҷо рафта маҳсулоти худро намоиш дода, пешкаши халқи Ӯзбекистон, Қазоқистон карда омадем. Истаравшан шаҳри ҳунармандон аст. ин шаҳр аз даврони пеш то имрӯз маркази касбу ҳунар шинохта мешавад, зеро кордсозон ва дигар ҳунармандони Истаравшан ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунанд. мо якчанд нафар ҳунармандон аз вилояти Соғдиро муаррифӣ намуда истодем. ман худам ҳунарманд Адраспофт аз маркази таълимии истеҳсолӣ ба номи Зулфия Баҳридинова имрӯз ҳунарҳои дасти занони ҳунарманди ин марказро ба маърази тамошо гузоштам. маҳсулотҳои мо аз адрас иборат аст. мо худмо адраси дастӣ аз нахҳои риштаҳои пахтагин омода менамоем. ин ҳамаш пахтагин дастӣ бофта шудааст ва имрӯз матоъҳои адрас ва он чи ки аз ин матоъ омода шудааст ҳамонро овардем. дар заминаи эълон шудани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба ҳунармандон имтиёзҳои давлатӣ дода шуд ва онҳо бо истифода аз ин имконият тавонистанд беҳтарин намунаҳои эҷодиашонро ба бозорҳои ҷаҳонӣ бароварда ҳунарҳои қадимаи миллати кӯҳанбунёди тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоянд. Зиёвиддин Мирзоев наққош ва рассом аст. ин марди ҳунар мусаввараҳоро бо истифода аз хаспояҳои гандум омода мекунад. 35 سال من تماما ترک کرده بودم رسامیت. بار اول به سبب سیاست های خردمندانه پیش گرفته جناب عالی محترم پرزیدنت سایسا امام رحمان که اعلام داشتند که رشد سیاحی و هنرهای مردمی همین چیز به من سبب شد. همین چیز به من یک امید بخشید که من با لازم دانستم که از نو قلم به دست گیرم و نهایتا سر کردم به همین کار. هر یک صنعتکار باید که یک نویگری داشته باشد. برای همین من در تاجیکستان اولین شده با خسپایه گندم همین نمود صنعت کار کردم. نقشبندی همین کاری من با موافق اومد. برای اینکه نقشبندی این نقشه هر یک دانه خسه ما کلی میکنیم، میچسبانیم، وزنی رنگش، وزنی تاریکی و روشنیش به حساب گرفته همین هر یک دانه، هر یک ذره خسه ما کلیم میکنیم، نقشبندی میکنیم. نقشبندی این آن نقشبندیه که حساب بهودین نقشبند هست. آن رویه به من اشاره نکردم. من این رویه خودم که نقشبندی با خسی گندم از همین کاهی که فقط تنها برای خوراک چارو استفاده میبریم. لکه من همینه گرفته صنعت به کار کردم. یک صنعتی حکاکی نقشبندی با خسی گندم من همینه برقرار کردم. дар даври ҷамъбастии озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 116 корхонаи истеҳсолӣ ва субъектҳои хизматрасон роҳ ёфтанд ва дар намоишгоҳ маҳсулоти ватанӣ аз қабили намудҳои маҳсулоти хӯрока, пухтупазӣ, нонӣ, торту шириниҳо, маҳсулоти шириву ҳасибӣ, армуғонӣ, табобатӣ, равғану орд, китоб, ноқилҳои барқӣ,
ашёи хона ва дастгоҳҳои технологиро ба маъраз ва фурӯш гузоштанд. нишондиҳандаҳои асосии баҳогузории корхонаҳои истеҳсолӣ ва субъектҳои хидматрасон ин мо дар нишондиҳандаҳо муқаррар кардем ки ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалӣ дар корхонаҳо ва субъектҳои хидматрасон ин боиси он мегардад ки маҳсулот рақобатпазир босифат ва дар бозор яъне ки харидорӣ пайдо кунад. ин талаботи байналмилалӣ аст ва дар тамоми корхонаҳое ки имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки соҳиби ҷоиза гаштанд дар онҳо санадҳои байналмилалӣ ҷорӣ карда шудаастанд ва онҳо аз рӯи санадҳои байналмилалӣ сертификати мутобиқат дода шудагӣ ҳастанд. истеҳсолкунандаи ватанӣ ё ки субъекти хидматрасоне ки дар ин озмуиш ширкат карду ва соҳиби ҷоиза гашт бевосита метавонад ки дар тамғагузории молу маҳсулоти истеҳсолии худ яъне ки тамғаи беҳтарин маҳсулоти тоҷикистонро насб кунад ва барои истеъмолкунандаи мо ин маълумот мешавад ва яъне барои интихоби дурусти молу маҳсулоти босифат ва бехатар барои истеъмолкунанда мусоидат мекунад. цехи қаннодии миллӣ тӯли 5 сол мешавад ки фаъолият мекунем. зиёда аз 40 намуд маҳсулотҳо дорем. ба ҳама марказҳои савдои овар маҳсулотҳои мо воридшудагӣ инҷо барои намоиш додани маҳсулотҳоямон иштирок мекунем. мехоҳем ки мардум бо маҳсулотҳои мо аз наздик шинос шаванд. баргузории намоиш фурӯши молу маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ дар заминаи баргузории озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 дар тарғиби истеҳсолот ва хизматрасонӣ мусоидат намуда барои ба вуҷуд овардани рақобати солим дар бозор беҳтар шудани сифати маҳсулот ва хизматрасонӣ мусоидат мекунад. иқдоми мазкур боиси он мегардад ки тамғаи корхонаҳо шинохта маҳсулоташон тарғиб ва харидорашон зиёд шавад. ҳар як соҳибкор ҳаракат мекунад ки маҳсулотҳои худро дар ҳамин намоишгоҳ пешниҳод намояд ва ҳамин маҳсулотҳо аз ҷониби шаҳрвандон дида баромада ва сафи онҳо барои хариди фурӯши ин маҳсулотҳои мо зиёд шавад. мақсади асосии ҳар як соҳибкор ҳамин аст ки пеш аз ҳама ин муаррифии маҳсулоти худаш ба шаҳрвандони ҷумҳурӣ ва боз ҳам зиёд намудани дараҷаи баланди хизматрасонӣ. мақсади асосии ҳукумати ҷумҳурӣ мебошад ин дастгирии соҳибкорони ватанӣ мебошад ки ҳамин воридоти маҳсулоти бегона ба ҷумҳурӣ камтар шавад. зиёда аз 2 сол мешавад ки фаъолият дорад ва дар он ҷо 18 нафар коригарон ҳастанд ки зиёда аз 20 намуд маҳсулотҳои худро пешкаш менамоем. мақсади иштирокамон дар ин намоишгоҳ муаррифӣ намудани маҳсулотҳои худ мебошад. маҳсулоти мо аз дигар корхонаҳо печенияҳои мо аз ҷиҳати сифат ва лаззаташон фарқ мекунад. намояндагони агентии Тоҷик Стандарт мегӯянд нишондиҳандаҳои асосии баҳогузории фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ ва субъектҳои хизматрасон дар озмуни маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 ин ҷорӣ намудани стандартҳои байналмилалӣ дар кори ҳаррӯза буд. вақте корхонаҳои истеҳсолӣ ва субъектҳои хизматрасонӣ фаъолияти худро дар асоси талаботи стандартҳои байналмилалӣ ба роҳ мемонанд, он гоҳ маҳсулоти истеҳсолӣ босифату рақобатпазир шуда дар бозори дохил ва хориҷи кишвар харидорони доимӣ пайдо мекунанд. пешвои муаззами миллат ҳадафи чорум миллат санъаткунии бо сурати кишвар эълон карда ки корхонаҳои истеҳсолӣ рушд ёфта истоданд, пешравӣ аст дар ин самт ва таваҷҷӯҳи корхонаҳои истеҳсолӣ ҳам ба яъне ки иштирок дар чунин озмунҳо бениҳоят зиёд шуда истодааст ва ман метавонам гуфта ки нисбати солҳои гузашта аллакай корхонаҳои истеҳсолӣ зиёдтар дар ин озмунҳо иштирок мекунанд. дар идомаи даври ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявии маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2021 Темурҷон Абдулваҳобзода, директори агентии Тоҷик Стандарт гуфт, баргузории озмун ба таъмин шудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти баландсифати ватанӣ замина гузошта, ҳамзамон ба татбиқи босамари саноатикунунии мамлакат мусоидат мекунад. озмуни навбатӣ аз рӯи навбӯи зерин гузаронида шуд. маҳсулоти хӯрокворӣ, маҳсулоти саноатӣ, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти таъйиноти истеҳсолии техникӣ ва ҳамчунин хизматрасонии хӯроки умумӣ ва хизматрасонии нуқтаҳои савдо. лозим ба зикр аст ки ҳамаи ин корхонаҳое ки дар озмун ғолиб шуданд, нишони ғолиби озмунро дар тамғаи худ сабт намуданд.
که استعمال کنندگان این نشانه را همچون بهترین محصولات پذیرفته و آن توجه زیاد می‌دهند. در مراسم جایزه سپاری به غالبان مشاوری بخش یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به رشد اجتماعی و رابطه با جامعه محیدین پنجشنبه‌زاده سخن کرده صاحبکاران را با این موفقیت‌هایشان مبارکباد و جهتی در آینده باز هم بهتر نمودن صفات و رقابت‌پذیری محصولات وطنی و سهم گذاشتن در رشد اقتصادیات مملکت اظهار عقیده نمود. بی‌سبب نیست که اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت جناب عالی امام علی رحمان در پیام امساله خویش به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان خیلی به مورد اظهار داشتند که با مقصد تدریجاً زیاد کردن حجم استحصال محصولات صنعتی رقابتناک ما صنعتی کنانی با سرعت کشور را هدف چهارم ملی اعلام نمودیم. همین است که سالهای اخیر حکومت جمهوری تاجیکستان بر رشد ساحه صنعت توجه خاصه ظاهر نموده در نزد خود وظیفه گذاشته است که تاجیکستان را از کشور صادرات کننده اشیاء خام به کشور استحصال کننده و صادر کننده مال و محصولات تیار تبدیل دهد. قابل ذکر است که نامگوی استحصال محصولات صنعتی همه ساله رو به افزایش دارد و این معنای آن را دارد که صادرات دهها نامگوی محصولات اشیاء خام به خارج کشور کم گردیده آن در داخل مملکت کار کرده استحصال می‌گردد. مراسم تقدیم تحفه‌ها و سپاریدن جایزه به صاحبکاران با یک شکوهی خاصه جریان گرفت. به غالبان آزمون جمهوری محصولات و خدمترسانی بهترین جمهوری تاجیکستان در سال 2021 از روی نامگوی زیرین محصولات خوراکواری، محصولات صنعتی، هنرهای مردمی، محصولات تعیینات استحصالی و تکنیکی، خدمترسانی خوراک عمومی و خدمترسانی نقطه‌های سودا، لورت و دیپلمات آزمون تقدیم کرده شد. در این چهاربینی اقتصادی 23 سوبیکت صاحب لورت و 36 کارخانه استحصالی و سوبیکت‌های خدمترسانی جایزه‌دار دیپلمات آزمون شدند. فعالیت نظررسی صاحبکاران باقی مانده با تقدیم دیپلم و تحفه‌های خاطروی قدردانی گردید. جمعیت دارای مسئولیتش محدود آقای مبارک باشد. تأکید گردید که در 9 ماه سال 2021 در جمهوری به مبلغ 30.9 میلیارد سومانی محصولات صنعتی استحصال گردیده است که این نشان دهنده نسبت به سال گذشته 22.9% زیاد می باشد. این نشان دهنده امکان می‌دهد که مال و محصولات استحصال وطنی در بازار داخل و خارج رقابت پذیر گردد و اقتدار صادراتی مملکت قوی‌تر و وسیع‌تر شود. برای استحصال محصولات رقابت پذیر صفت آن و پیشنهاد نمودن خدمترسانی با صفت موقعی خاصه دارد. حکومت جمهوری تاجیکستان در این سمت تمام زمینه‌های حقوقی را فراهم آورده است که فعالیت آن را به تنظیم می‌دارد. از جمله قبول قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره استانداردهایی، درباره استانداردهای اجتماعی دولتی، درباره بخطری محصولات خوراکواری، درباره به معیاردراری تکنیکی از زمره سندهای میباشند که به حفظ حقوق شهروندان و تامین محصولات با صفت و خدمترسانی به طلبات استاندارد جاری جوابگو نگرانیده شده است. از روی نمینه هنرهای مردمی آن صاحبکارانی که در این آزمون اشتراک نموده صاحب لوریت شدند میتوانند در آینده در حدود اتحاد دولت‌های مستقل در آزمون دستاوردها در ساحه صفت شرکت کرده امکانات و استحصالات خود را در سطح کشورهای منطقه معرفی نمایند. یادآور میشیم که در اتحاد دولت‌های مستقل آزمون دستاوردها در ساحه صفت در 2 سال یک مرتبه دایر کرده می شود که در آن کارخانه‌های استحصالی اتحاد دولت‌های مستقل اشتراک میکنند. اشتراک در آزمون‌های ملی قدم نخستین برای شرکت در آزمون‌های سطح منطقوی میباشد، زیرا همان نشان دهنده‌های بهاگذاری که در سطح اتحاد دولت‌های مستقل از طرف شورای بین دولتی اوید به استانداردهایی مترولوژی و سرتیفیکاسیای کشورهای اعضا تصدیق گردیده است، در این آزمون همان نشان دهنده‌ها بودند.
баргузории озмунҳои маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон замина фароҳам овард, ки ду ширкати ватанӣ ду маротиба дар озмуни дастовардҳо дар соҳаи сифат ширкат намуда ба лавреати озмуни мазкур пешниҳод шуданд, ки фахри бахши хусусии соҳибкории Тоҷикистон аст. ҳамакнун таваҷҷуҳи ширкатҳо низ ҷиҳати иштирок дар чунин озмунҳо бештар гардидааст, зеро соҳибкорон дарк карданд, ки бо иштирок дар озмуну намоишгоҳҳо метавонанд истеҳсолот, хизматрасонӣ ва дигар имкониятҳои худро дар сатҳи минтақа муаррифӣ кунанд.